ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. манзури шумост. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. хабарҳои криминалӣ вобаста ба ҷиноятҳои роҳзанӣ, ғоратгарӣ, фреби истеъмолкунанда, шикори ғайриқонунӣ, мурофиаи судӣ ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ки таи 2 ҳафтаи охир дар минтақаи суғд содир шуда милитсия ошкор намудааст, ба шумо маълумот медиҳад. дар студия Акбар Шарифзода сархати гузоришҳои барнома чунин аст. шахсияти роҳзани ниқобпӯшро милитсия муайян намуд. ошкор шудани ҷинояти роҳзанӣ дар Истиқлол. дар Хуҷанд 2 нафар ғоратгари шабгард дастгир гардид. маҳсулоти муҳлаташ гузашта ба саломатӣ зарар дорад. чорабиниҳои мақомот барои ҳифзи саломатӣ. хокаҳои пастсифати ҷомашӯӣ дар борпечи қиматбаҳо. соҳибкор ҳуқуқи истеъмолкунандагонро поймол намуд. ҷиноят ва ҷазо. гузориш аз мурофиаи судӣ. шарҳи ин ва дигар ҳодисаи воқеаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. сокини 20 солаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчоро мақомоти милитсия бо ҷурми роҳзанӣ дастгир намуд. гумонбар шабона дар рӯи ниқоб кашида бо корд мусаллаҳ ба манзили сокини шаҳри Истиқлол ғайриқонунӣ ворид шуда бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ маблағи пулӣ ва гарданбанди тиллоиро бо худ бурдааст. гузориши аввалини барнома оиди ин ҷинояти махсусан вазнин маълумот медиҳад. ҷинояти роҳзаниро афроде содир менамоянд ки хоҳиши беазобу меҳнат соҳиб шудани маблағро доранд. ҳамин гуна ҷинояти махсусан вазнин дар шаҳри Истиқлол санаи 19 июн содир шудааст. дар бевақтии шаб тахминан соати 23 шахси номаълуми ниқобпӯш ғайриқонунӣ ба манзили истиқоматии шаҳрванд Қаросоҷ Исмоилова воқеъ дар маҳаллаи меҳнатободи шаҳри Истиқлол ворид гардида бо таҳдид аз олоти корд ва истифодаи зӯроварӣ ба соҳибхона ва духтараш ҳуҷум намуда ба миқдори 200 сомони пули нақд, гарданбанди тиллоӣ арзишаш 700 сомонӣ ва 2 адад телефонҳои мобилиро тасарруф кардааст. u bu yerda turgan edi. Men bu yerda o'tirdimda. ба ҳуҷра зада даромада пул ёфта диҳед гуфт. аз тарс чӣ кор карданамонро надонистем. модарам 200 сомонии ҳамёнашро ба ӯ дод. ман занҷири тиллоиро додам. овоз бароред, мекушам гуфта бо корд моро таҳдид кард. 5gacha sanagimcha pul topib bermasang o'ldiraman dedi. дар натиҷаи маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ милитсия шахсияти гумонбарро муайян намуд. шаҳрванд Иброҳимов Абдураҳмон Исмоилович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчоқ ки қаблан бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, гумонбари ягона дар ҷинояти махсусан вазнини қасдона дониста мешавад. барои расидан ба ҳадафи ҷиноятӣ Иброҳимов омодагӣ дида дар баробари ниқоб ва дастпӯш аз корди хоҷагӣ найзакорд сохтааст ва ин предметҳо ҳамчун олоти тарсдиҳанда ба манфиати роҳзан истифода шудааст. яке маради света гирон кард. яке овоз баланд шуд ба тарсим корча доштам. корчава кардам ӯ хонаш очаш биромада. ба гуфт чӣ дар кора ва чӣ дар кор гӯшам метем. ман гуфтам сум дар кора. очаш бовар 200 сом до. духтар айташ занҷир шадо гуфт занҷир гиред вай накунед. занҷир адо баъд телефонаш нагирифтам каси занг назана гуфта телефон нагирифтам. ба ҳамин шикам гӯш нагуфтам афқот хӯрам афқот додам рӯ ниқоб буд гуфтам мара нашиносам барои ҳамин афқота нахӯрдам гуфтам нон боша нон де. нонро гирифтам биромадам рафтам. гумонбаршаванда деворҳои иҳотавиро гузашта вориди хона мешавад ва баъди ба даст овардани ғанимат ҷои ҳодисаро тарк менамояд. ба касе аз ҷабрдидагон ҷароҳати ҷисмонӣ нарасида бошад ҳам аз таъсири таҳдиду зӯровариҳои лафзии роҳзан соҳибхона ва духтараш ҷабри равонӣ диданду биму ҳароси он то ҳанӯз онҳоро тарк накардааст. Rahmat, o'limdan bizni qutqarding, lekin rahmat. бигзор ҷазояшро бинад. азияте ки ӯ моро дод ногуфтанӣ аст. бо корд маро сахт тарсонид. Pichoq o'qtandi menga, men mana shu yerda pichoq o'qtandi menga. баъди 2 ҳафтаи дар озодӣ қарор доштан шахсияти гумонбаршуда Абдураҳмон Иброҳимов муайян ва худи ӯ дар манзили истиқоматиаш ноҳияи Масчо ҷамоати деҳоти обурдон деҳаи Дашт дастгир гардид. олотҳои дар ҷиноят истифодашуда ба пуррагӣ дарёфт шудааст ки гунаҳгории соҳибашро тасдиқ менамояд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 249 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва роҳзан дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.
ҳафтаи гузашта кормандони милитсия сокини ноҳияи деваштиҷ ва ҳаммаслаки ӯ сокини ноҳияи рӯдакиро дастгир намуданд ки дар ҳудуди шаҳри хуҷанд ба ғорат намудани сокинон даст мезаданд. ду ҷинояти ғоратгарӣ ба гумонбарон нисбат дода мешавад ки ҳарду ҳолат шабона содир шудааст. рафтори ба ҷомеа хавфнок ҳарчанд пинҳонӣ содир шуда бошад ҳам дер ё зуд ошкор гардида нафари дастдоштаро дар баробари беобрӯӣ ҷазо интизор аст. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд дар асоси муроҷиати ҷарбдидагон ду нафар ғоратгарро дастгир намуданд. ин ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 25 май тахминан соати 23 шаб содир шудааст. шаҳрвандон зарипов фирӯз ҳасанович соли таваллудаш 1989 сокини деҳаи овчии ноҳияи деваштиҷ ва шамсов файзалӣ гурезалиевич соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи деҳаи охчагмани ноҳияи рӯдакӣ дар ҳудуди маҳаллаи 31-уми шаҳри хуҷанд рӯ ба рӯи боғи истироҳатии наврӯзгоҳ бо истифодаи зӯроварӣ аз як нафар сокини 23-солаи ноҳияи ашт як адад телефони мобилӣ арзишаш 600 сомонӣ ва 35 сомонӣ пули нақдро ошкоро тасарруф намуданд. вақте ки вай талаб кард телефон мате ма гуфтам ҳуҷҷатота биёр бамекард. сабаби ҳуҷҷат талаб карданатон чӣ буд? шумо коргари аз он ҷо набошед? ма гуфтам барое ки маро пайроӣ накунам вақте ма коргари милитсия будам. аз ғанимати ба даст омада илҳом гирифта ҳаммаслакон ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки худро идома дода ва худи ҳамон рӯз ошкоро бо истифодаи зӯроварӣ аз дасти як нафар сокини ноҳияи деваштиҷ донишҷӯи коллеҷи тиббии шаҳри хуҷанд телефони мобилӣ ва 30 сомониашро гирифта ба ҷабдида 2050 сомонӣ зарари моддӣ мерасонанд. услуби ҷиноят дар ҳар ду ҳолат якхела буда гумонбарон аввалан бо баҳонаи занг задан телефон пурсида бо мушоҳидаи оҷизии ҷабрдида худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намуда баъдан ба ӯ таҳдид ва ҷайбашро холӣ мекарданд. кирдори фирӯз зарипов ва файзалӣ шамсов ки гумон доштанд беҷазо мемонанд дер давом накард. дасти устувори қонун чеҳраи аслии онҳоро ошкор сохт. дар рафти тасвиби пешакӣ маълум гардид ки гумонбаршавандагон ҷинояти ғоратгариро бо маслиҳати пешакӣ содир намуда бо ин роҳ амволҳои муфтро ба даст оварда чизҳои ба даст овардаашонро минбаъд ба манфиатҳои хеш сарф карданро доштаанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва дастгиршудаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. ба фурӯш баровардани маҳсулоти муҳлати истеъмолаш гузашта пеш аз ҳама ба ҳаёт ва саломатӣ таҳдид мекунад. мутаассифона ёфт мешаванд соҳибкороне ки манфиатро боло гузошта ба чунин кирдори ҷиноятӣ даст мезананд. дар шаҳри панҷакент дар маркази савдои майсара намудҳои гуногуни маҳсулоти муҳлати истеъмолаш гузашта ки арзиши умумии он наздик 40 000 сомонӣ аст дарёфт гардид. маҳсулоти пассифат ва муҳлати истеъмолаш гузашта дар ҳама ҳолат хатарнок буда устувории саломатиро заиф мегардонад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд зимни коркарди ахборот ва санҷиши фаъолияти соҳибкор рӯзибоев урунбой рӯзибоевич соли таваллудаш 1977 сокини шаҳри панҷакент ҳолати нигаронӣкунандаеро ошкор намуданд. дар маркази савдои майсара ки ба ӯ тааллуқ дорад воқеъ дар хиёбони рӯдакии шаҳри панҷакент аксари маводҳои ғизоӣ ба фурӯш гузошта муҳлати истеъмолаш гузаштааст. нӯшокиҳои ташнашикан, маҳсулотҳои қаммоддӣ, шоколадҳо, равғани пахта, пиво, ширқиён ворид гардид. ин маҳсулотҳо ҳамаш муҳлати истеъмолиаш гузаштааст. ин маҳсулоти қаммоддӣ ба тамға коғаз надорад, маълумот дар бораи маҳсулот навишта нашудааст. нӯшокиҳои гуногун намуд, равғани растанӣ, қанд, кулчақанд, маводҳои хушбӯйдиҳандаи таом, шириниҳо, шири қиёмкардашуда, шоколад ва дигар номгӯ маводҳои хӯроквории истеҳсоли дохиливу хориҷӣ ҳарчанд муҳлати истеъмолаш аз 1 то 6 моҳ гузаштааст, дар растаҳои маркази савдои майсара ба фурӯш гузошта шудааст. ҳамчунин маҳсулоти парфюмерию косметикӣ муҳлаташон аз 1 то 4 сол гузашта бошад ҳам соҳибкор қасди фурӯхтани онро дошта барои нест кардани он чорае наандешида аст. дар рафти санҷиш кормандони мақомоти корҳои дохилӣ маҷмуан аз мағозаи мазкур ба маблағи умумӣ 38 960 сомонӣ маҳсулоти муҳлати истифодабариаш гузаштаро мусодира намуданд.
طبق خلاصه تشخیص استعمال محصولات از مرکز سودای میسره گرفته شده با سبب از روی صفتناکی به طلبات مطابق نبودنش محصولات خطرناک حسابیده شده است. در همین اساس نسبت صاحبکار روزیباєв با ماده 209 کدکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز گردید. از شهروندان خواهش کرده می شود که هنگام خریداری محصولات از جمله موادهای غذایی به مهلت آن اعتبار داده همچون استعمال کننده حقوقهای خود را حفظ نمایند. ба ҳаёти осоишта баргардонидани кофткофшавандагони дар ҷиноятҳои характери ифротӣ дошта гумонбар аз иқдомҳоест ки милитсия дар ин самт корро ҷоноб намудааст. ҳафтаи гузашта аз тарафи кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ як нафар собиқ аъзои ҳизби фаъолияташ дар Тоҷикистон манъшудаи ҳизби Наҳзати Ислом бо 8 нафар аъзои оилааш ба ватан баргашт. ба пешрафт ва зиндагии осуда дар Тоҷикистон нигоҳи душманона доштани баъзе нафарон мутаассифона фарзияи санҷида шудааст ки ҳақиқат дорад. овозаҳои беасос дар хусуси гӯё ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб намудани собиқ аъзоёни ҳизби фаъолияташ манъшудаи Наҳзати Ислом имрӯзҳо баъзе ҳамватанони моро ки дар вақташ ба ҳизби мазкур аъзо буданд дур аз қаламрави ватан бурдааст. кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандонро ҳимоя менамоянд то ин ки мақсади ғаразолуди бадхоҳон амалӣ нагардида сарҷамъии миллат таъмин бошад. ваъди ба Россия рафтан овозаҳо паҳн шуд ки гӯё ки баъд аз манъ шудани ҳизби Наҳзати Ислом касе ки дар Россия асту аъзоҳо пештара аъзоҳои ҳизби Наҳзати Ислом биёянд ҳамин хел гӯё ки дошта ба ҳабс мегиранд. ман ҳамроҳи оилаам дар Россия будам, набираҳо фарзандо кати омадем. ҳозо ман дар хонаи худам дар ҷамоати сурхи райони Исфара ҳузур дорам. мана 2 ҳафта эсен мо зиндагӣ мекунем. барои мо ягон хел фишор, ягон хел вай нест. ҳама тинҷӣ, ободӣ, оромӣ. масъулини шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ собиқ аъзои ҳизби Наҳзати Исломи Тоҷикистон Юсуф Али Азимов сокини 51-солаи ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфараро бо 8 нафар аъзои оилааш аз мусофирати тӯлонӣ ба зодгоҳ овард. ман аз ҳамун касоне ки собиқ аъзоёни ҳизби Наҳзати Ислом буданд ба онҳо расондани ҳастам ки натарсида биёянд. ин овозаҳое ҳаст ки гӯё ки собиқ ҳизби Наҳзати Ислом пеш буданд, онҳоро ба ватан агар биёянд қапида маҳкам мекунанд. лекин ин ҳама овозаҳо дурӯғ аст. мана худошон биёнд ба чишмошон мебинанд. ҳама тинҷӣ, оромӣ, барои омадан ягон мушкилӣ нест. биёянд ватана обод кунанд. бартариати баргардонидани ҳамватанон агар аз як тараф мушкилоти рӯҳию равонии нороҳаткунандаи шаҳрвандонро бартараф намояд, бар замми ин намегузорад ки шаҳрвандони Тоҷикистон мавқеи худро байни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ёбанд. аз ҷониби дигар ба сарҷамъии миллат мусоидат менамояд. ба ватан баргардонидани собиқ аъзоёни ҳизби Наҳзати Исломи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз иқдомҳои инсондӯстонаи роҳбари олии кишвар аст. барои расидан ба ин ҳадаф мақомоти корҳои дохила аз ҳама имкониятҳо истифода мебарад ва овозаҳое ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб мешаванд асоси воқеӣ надорад. имрӯз вақти он расидааст ки мо аз гурӯҳбозӣ даст кашида дар ободии ватан саҳм гузорем. ёдрас мешавем ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз дараҷаи хавфнокии ҷиноятҳо ба муқобили амнияти ҷамъиятӣ, асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат сабукиҳоеро муқаррар кардааст ки дар сурати ихтиёран даст кашидан аз чунин фаъолиятҳои ғайриқонунӣ шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мегардонад. барномаро идома медиҳем. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фаъолияти пардапӯшонаи соҳибкореро муайян намуданд ки хокаҳои ҷомашӯии пассифатро дар борпечи тамғаҳои маъруф ба мисли Ариел ҷойгир намуда ба фурӯш баровардааст. аз рӯи ин ҳодиса барои фиреби истеъмолкунанда ва истифодаи ғайриқонунии нишонаи мол парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.
ҳар амали мардумфиребона ба тиҷорату соҳибкорӣ алоқаманд дер ё зуд ошкор гардида чунин фаъолияти соҳибкорӣ баракат надорад. Кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд сехи коркард ва бастабандисозии хокаи ҷомашӯӣ, хока ва моеъи зарфшӯӣ ва дигар маҳсулоти талаботи маиширо дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор намуд ки ба амалҳои мардумфиребона даст зада маҳсулоти пастсифатро дар бастаҳои тамғаҳои маъруф ки бренди худро дар бозори ҷаҳонӣ пайдо кардааст ҷойгир намуда ба таври яклухт мефурӯхтанд. Ташкилдиҳандаи ин ғояи ғайриқонунӣ Шаҳрванд Қобилов Ҷамшед Ҷураевич соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон буда бо маслиҳати пешакӣ бо масъулини ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Садод Тиҷорат дида ва дониста аз он ки тамғаи хокаи ҷомашӯии Ариел аз тарафи ширкати Procter & Gamble ҷумҳурии Қазоқистон ки тавассути идораи патенти назди Вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба миқдори 37 тонна хокаи либосшӯӣ нави майфу ва хушбӯйро ба Тоҷикистон ворид ва бе иҷозати соҳибҳуқуқ дар халтаҳои полиэтиленӣ тамғаи Ариелро номгузорӣ намуда дар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон ва Бобоҷон Ғафуров ба фурӯш гузоштааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна тайёр мекарде? маҳсулоти бори Прибалтика ва добавка дар бори Хитои шавад. бори Хитой ҳардуша омехта карда ба халтаҳои Ариели худатон ворид карда онҳоро андохта ба воситаи коргаротон клей мекардӣ. Хокаҳои мазкур аз рӯи коркарди технологӣ сифатан ба тамғаи Ариел монандие надоранд. Ҳамчунин дар амбори соҳибкори мардумфиреб Ҷамшед Қобилов ҳолатҳои омода намудани маҳлулҳои зарфшӯӣ низ ошкор шудааст ки он низ дар зарфҳои шаклан монанди тамғаҳои маъруф пур карда шуда фиреби ошкоро нисбати истифодабарандагон аст. Дар баробари дастгоҳу асбобҳои бастабандӣ аз гумонбар муҳрҳо барои сабти муҳлати истифодабарии маҳсулот, халтаҳои полиэтиленӣ бо тамғаи Ариел, зарфҳои пластмасӣ барои маҳлули зарфшӯӣ ва дигар далелҳо дарёфт шудааст. Ариел 1805 маълум краскаш штамп аз рӯи ин ҳодиса нисбати Ҷамшед Қобилов дар асоси 3 моддаи Кодекси ҷиноятӣ 275 истифодаи ғайриқонунӣ нишонаи мол, 294 фиреби истеъмолкунандагон ва 209 истеҳсоли маҳсулоте ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. шикорчӣ Шӯҳратилло Неъматов сокини ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент ғайриқонунӣ хирси маллаеро шикор намудааст ки он дар феҳристи Китоби сурхи Тоҷикистон сабт гардида шикори он манъ мебошад. Ин кирдори ҷиноятӣ ошкор ва нисбати гумонбар парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. риоя кардани меъёрҳои муқарраргардида ҳангоми шикори ҳайвонот метавонад пеши роҳи нобудшавии насли ҷонварони олами вуҳушро бигирад. Кормандони милитсия ҷиноят ба муқобили амнияти экологӣ ва муҳити зистро дар Панҷакент ошкор намуданд. Шикорчӣ Шӯҳратилло Неъматов сокини 35-солаи деҳаи вашисти ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент дар минтақаи сеюми ҷангали қаторкӯҳҳои зодгоҳаш деҳаи вашист бо мақсади ба даст овардани фоида аз шикори ҳайвонот бо истифода аз силоҳи суфтамил як адад хирси малла ки дар Китоби сурх ворид гардида шикори он манъ мебошад ғайриқонунӣ шикор намудааст. ҷоиз ба таъкид аст ки силоҳи истифодашуда бе иҷозатномаи дахлдор дар ихтиёри Шаҳрванд Неъматов қарор дошта дар қайди мақомоти иҷозатдиҳанда намеистад. ҳаракатҳои ба табиат харобиовари Шӯҳратилло Неъматов дар асоси моддаи 232 Кодекси ҷиноятӣ шикори ғайриқонунӣ барои оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ сабаб шуд. далелҳои шайъӣ, ҷасади ҳайвонот ва силоҳи шикорӣ аз гумонбар мусодира шудааст. гузориши навбатии барнома аз рафти мурофиаи судӣ таҳия гардидааст. мақомоти суди шаҳри Хуҷанд нисбати як нафар сокини шаҳри Ваҳдат барои қасди иштирок дар муҳорибаҳои ҷангии давлати Сурия ҳукми ниҳоӣ баровард ва ӯро ба муҳлати 12 сол аз озодӣ маҳрум намуд.
иштироки шаҳрвандони тоҷикистон дар амалиёти ҷангӣ дар қаламрави дигар давлатҳо метавонад асоси ҷавобгарии ҷиноятӣ шавад. Дар суди шаҳри Хуҷанд баррасии парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 401 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ бо айбдории Муҳаммадиев Масрурхон Козимхонович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи деҳаи ганҷбори шаҳри Ваҳдат хотима ёфт. Судшаванда бо он айбдор дониста шуд, ки кӯшиши иштирок дар ҷангҳои Сурияро доштааст. Ин қасдиҳо аз тарафи кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор гардид. Масрурхон Муҳаммадиев моҳи апрели соли 2018 дар қаламрави давлати Туркия аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ин давлат вақти гузаштан ба сарҳади Сурия боздошт ва ба Тоҷикистон баргардонида шудааст. Тафтишоти пешакӣ далелҳоеро ҷамъоварӣ кардааст, ки гуноҳи судшавандаро исбот менамояд. Муҳаммадиев бо даъвати бародараш ақидаҳои ифротгароёнаро пазируфта қасд дошт дар амалиётҳои ҷангии давлати Сурия ширкат варзад. Ба ғайр аз бародар, модар ва боз чанд узви оилаи Муҳаммадиевҳо айни ҳол дар ин давлати ҷангзада қарор доранд. Дар ҳафти мурофиа ҳама ҳаракатҳои судшаванда дар доираи парвандаи ҷиноятӣ муҳокима гардид. ҳолатҳое ки ҷавобгарии ҷиноятиро нисбати Муҳаммадиев Масрурхон сабук менамояд, ин бори аввал содир намудани ҷиноят, ба гуноҳаш иқрор будан, фаъолона мусоидат намудан дар ошкор намудани ҷиноят, сидқан изҳори пушаймонӣ намудан аз кирдорҳои содир намудааш, кӯдакони хурдсол доштани ӯ ва инчунин фоҳиш сохтани дигар иштирокчиёни ин гурӯҳи ҷиноятӣ ба ҳисоб меравад. Судя тибқи талаботҳои моддаҳои 32 ва 401 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ барои суиқасд, ҷалб ва иштироки ғайриқонунии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсони бешаҳрванд дар воҳидҳои мусаллаҳ, задухурди мусаллаҳона ё амалиёти ҷангӣ дар қаламрави дигар давлатҳо судшавандаро гунаҳгор эътироф намуд. Ба Муҳаммадиев мувофиқи моддаҳои 32 қисми 3 401 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз зудӣ ба муҳлати 12 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳии дорои низоми сахт таъин карда шавад. чораи пешгирӣ нисбат ба Муҳаммадиев дар намуди ба ҳабс гирифтан бетағйир монда шавад. Агар судшаванда ихтиёран ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳозир мешуд, тибқи банди эъзоҳи моддаи 401 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ дар сурати ҷой надоштани дигар таркиби ҷиноят гуноҳаш бахшида шуда аз ҷавобгарӣ озод мегардид. Чун Муҳаммадиев ин меъёри сабукидиҳандаро риоя накард, аз озодӣ маҳрум гардид. гуфтани ҳастам ки сидқан пушаймонам аз кор кардам ва баъд аз муддати ҷазо баромада ба хизмати мақсад ватани миллатам мехоҳам хизмат кунам барои ростравӣ. ҳарчанд ӯ аз карда пушаймон аст, аммо пушаймонӣ дар марҳилаи тафтишоти пешакӣ ба вуҷуд омада ҳангоми таъини ҷазо ба инобат гирифта шавад ҳам ислоҳшавии шахсро ба пуррагӣ исбот намекунад. ҳангоми дораи воситаи нақлиёт хатои як нафар метавонад боиси зарари вазнии ҷисмонӣ расонидан ба одамон ва аз ҳаёт маҳрум намудани шахс ё гурӯҳи шахсон гардад. Садамае ки дар километри 198 шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон рух дод, як нафар ба ҳалокат ва 4 нафари дигар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. Тафсилоти ҳодисаро манзур намуда ба иштирокчиёни ҳаракати роҳ эҳтиёткориро тавсия медиҳем. идора кардани воситаи нақлиёт низ қоидаҳои бехатарии худро дорад, ки сарфи назар кардани он боиси дучор гардидан ба садама мешавад. ҳодисаи роҳу нақлиётие ки дар километри 198 шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон 13 июн рух дод, маҳз бо сабабҳои риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ ба амал омад. ронандаи сабукрави Opel Ҷамшед Нурматови 27сола сокини шаҳри Истарафшан ба самти муқобили ҳаракат баромада, бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба автомошини тамғаи Mercedes Benz таҳти идораи ронанда Валиҷон Хоҷамқулов соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоатӣ деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрдааст. натиҷаи ин садама хело фоҷиавӣ анҷомид. Як нафар мусофири сабукрави Mercedes Benz ҷавонмарди 32 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, аз ҳарду нақлиёт 4 нафар бо бардошти ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ба беморхона бистарӣ шуданд. барои вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ, ки боиси марги инсон гашт, нисбати ронандаи сабукрави Opel Ҷамшед Нурматов бо моддаи 212 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳангоми дораи воситаи нақлиёт дар хотир бояд дошт, ки хатои як нафар на танҳо ба худи ӯ, балки метавонад ба атрофиён зарари ҷисмонӣ, моддӣ ва маънавӣ расонад. ин буд гузоришҳое ки мо таҳиягарони барнома имкон ёфтем барои шумо бинандаи азиз манзур намоем.
бо милитсия ҳамкорӣ намуда ҷомеаи солимро бунёд бисозед. амнияти осудагӣ дар саросари тоҷикистон ва зиндагии пур аз муҳаббату меҳрубониро ба ҳар яки шумо таманно дорем. то дидори навбатӣ, хайр.